ҳодисаҳои охири соли 2021 ва моҳи майи соли ҷорӣ ки дар шаҳри Хорух ва ноҳияи Рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба вуқӯъ пайвастанд, тавассути тарҳрезии моҳирона ва якҷояи хадамоти махсуси хориҷӣ, фаъолияти ташкилотҳои ғайриҳукуматии байналхалқӣ ва ташкилотҳои террористӣ бо якдигар тавъам мегардад. дар саргаҳи тамоми фоҷиаҳо Алим Шерзамонов, Маҳмад Боқиров, Улфатхонум Маҳмадшоева ва Холбаш Холбашев қарор доштанд. 26 марти соли 2022 дар хонаи сокини маҳаллаи Хоруғи болои шаҳри Хорух Равшанбеков Ҷонибек Зарифбекович вохӯрие баргузор шуд ки дар он шахсони зерин: Маҳмад Боқир Карамалишоевич, соли таваллудаш 1963, зодаи шаҳри Хорух, кӯчаи Иҷубов, хонаи 59, нисбат ба номурда қаблан бо моддаҳои 104, 186, 187, 188, 199, 237, 328, 391, 195, 345, 189, 330, 137 ва 179 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз гардида расман дар ҷустуҷӯ қарор дошт. Маҳмадшоева Улфатхони Масумовна, соли таваллудаш 1957, зодаи шаҳри Хорух, сокини шаҳри Душанбе, роҳбари ташкилоти ғайриҳукуматии Номус ва Инсоф. Холбаш Муҳаммад Назарович, соли таваллудаш 1965, зодаи деҳаи Вамари ноҳияи Рӯшон, истиқоматкунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Шерзамонов Алим Мамад Расулович, соли таваллудаш 1964, зодаи шаҳри Хорух, кӯчаи Иҷубов, хонаи 55, муовини роҳбари ташкилоти террористӣ ба ном Паймони Миллӣ дар яке аз кишварҳои Аврупо қарор дорад. се нафари аввалӣ ба тариқи ҳузурӣ ва Шерзамонов Алим ба таври онлайнӣ дар вохӯрӣ ширкат карданд. дар ҳафти нишасти мазкур номбурдагон нақшаи гирдиҳамоиро дар Хорух ва Рӯшон бо ҷалби аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ тарҳрезӣ намуданд. барои маблағгузории бетартибиҳо аз тарафи Алим Шерзамонов маблағи калони пулӣ ваъда дода шуд. События в Бадахшане постоянно отслеживаю и распространяю в соцсетях. О событиях последних дней в Хоруге и Рушане также в курсе, так как изначально знала об этих планах и была организатором. Но сейчас очень сожалею. Об организации протестных шествий в Хоруге и Рушане была достигнута договоренность еще 26 марта 2022 года при встрече с Бохиром. На этой встрече, кроме меня, также участвовал и Холбаш. Она состоялась в частной гостинице «Уджони» в Пархаруге. Идея организации протеста принадлежала Алиму Шерзамонову. Улфатхонум қатъи азиз даромада ва Улфатхонум синемо нигоҳ карда гуфт ки шумо ҳеч чӣ накарда истодаед. дар ҷавоб Маҳмад Боқир гуфт ки мо ҳама кора мекунем, мардума ҷамъ мекунем ва митингҳоамонро давом медиҳем. 26 марти соли 2022 тахминан соатҳои 1-2 рӯз Маҳмад Боқир бо шариконаш омаданд ва ба назди Холбашев баромаданд ба меҳмонхона. собиқ оилаи Холбаш Улфатхони Маҳмадшоев ба назди мо омад. ман ӯро дидам ва ӯ аз Холбаш пурсон шуд ки ӯ дар куҷост. дар ҷавоб ман гуфтам ки ӯ бо Маҳмад Боқиров дар боло дар меҳмонхона яъне суҳбат карда истодааст. ман бо ҳамроҳии Улфатхоним ба пеши онҳо рафтем. вақте ки ба меҳмонхона даромадем, Холбашев бо ҳамроҳии Маҳмад Боқиров нишаста суҳбат доштанд. қаблан аз тарафи Алим Шерзамонов ба воситаи Улфатхони Маҳмадшоева $13000 амрикоӣ, $7000 барои гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии Хорух ва $6000 барои гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии Рӯшон ба Маҳмад Боқир ва Холбашев ҷиҳати омодасозии заминаи бетартибиҳо дода шуда буд. дар ҳафти нишаст масъули ташкил намудани бетартибиҳо дар Рӯшон Холбашев ва дар шаҳри Хорух Маҳмад Боқиров таъин гардиданд. ҳамчун идеологи асосии ин гурӯҳҳо Маҳмадшоева Улфатхонӣ масъулияти ҳамоҳангсоз, таблиғгар, роҳнамоию иртиботи ҷинояткорон, алоқа бо хадамоти махсуси хориҷӣ, инчунин назорати фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, тарҳрезӣ ва амалисозии ҳар гуна моҷароҳоро алайҳи ин мақомот ва сабти видеоии ҷараёни ин ҳодисаҳоро ба зимма гирифт. Как раз на этой нашей встрече 26 марта Шерзамонов позвонил Бохиру по интернет-связи и попросил его вывести людей на протестные акции. Холбаша назначил ответственным по Рушану, а на меня была возложена задача об освещении всех событий. В частности, документально фиксировать
любые действия правительственных структур, в том числе и силового блока. К организации этих мероприятий очень серьезно подготовились. ангоми ки мо суҳбат доштем ба телефони Маҳмад Боқир ба тариқи сайти WhatsApp занг омад ва Маҳмад Боқир телефонро гирифта фаҳмидем ки Алим Шерзамонов занг задаст. Суҳбат карда аҳволпурсӣ кардан ва дар вақти аҳволпурсӣ кардан пурсид ки кай шумо метавонед мардумро ба тазаввурот ҷамъ кардан ва Маҳмад Боқир гуфт ки ман метавонам мардуми пир то ҷавони хоруғи боло ва маҳаллои хоруғро бардошта ба тазаввурот баранд. баъд қатъи мана гап зад аҳволпурсӣ кард баъд масъалаи рӯшон пурсид ҷавонои рӯшон чӣ хелан тайёранд ҳастанд мехезанд. ман гуфтам ки ҷавонои рӯшон дар рӯшон тайёранд мавҷуда метавонанд хоруғ омадан ки вай пурсид ман гуфтам ҷавоб надода Маҳмад Боқир гуфт ки не ҷавонои рӯшон хоруғ набиёнд дар рӯшон бишинанд. вақте мо дар хоруғ тазаввуротро сар кардем бачаҳои рӯшон дар рӯшон тазаввурот кунанд. дар ин занҷираи ҷиноят нақши Маҳмадшоҳ ва Улфатхоним ҳамчун ташкилотчию ҳамоҳангсози ин бетартибиҳо хеле бузург аст. номбурда бо доштани маълумоти олӣ аслан як зани нодон нест, аммо ҳирси ҷоҳу мол ва сарват ӯро ба пайроҳае овардан ки манфиати худро аз ҳаёту осудагии ҳамдиёрон боло гузошт ва бо тақдири садҳо ҷавонони бадахшонӣ бозии фоҷиаборашро оғоз кард. вай ба сифати роҳбари ташкилоти ғайриҳукуматии номуз ва инсоф бо як қатор ташкилотҳои шубҳаноки хориҷӣ робита барқарор мекунад ва ба ивази маълумотҳои гуногуни бар зарари манфиатҳои миллӣ равона шуда маблағи зиёдеро дарёфт мекард. чунончи иртиботи зичи Улфатхонӣ Маҳмадшоҳева бо ташкилоти Интерньюз Нетворк ва созмонҳои дигари марбут ба хадамоти махсуси хориҷӣ ошкор шудааст. соли 2020 барои лоиҳаи моҷароҷӯёнаи ҷалби аҳолӣ ба воситаҳои ахбори омма $5000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва соли 2022 барои дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон татбиқ кардани лоиҳаи иғвоангези озодии дин ва таҳаммулпазирӣ аз ҳамин ташкилот $5000 амрикоӣ гирифта буд. 15 марти соли 2022 Маҳмадшоҳ ва Улфатхоним дар тарафхонаи Сегафредаи шаҳри Душанбе бо ду нафар кормандони сафоратхонаи яке аз кишварҳои ғарб ки ба хадамоти махсуси ин кишвар тааллуқ доштанд мулоқот менамояд. Мы знали, что события в Бадахшане тщательным образом отслеживаются со стороны заинтересованных иностранных государств и международных организаций, которые раньше поддерживали нас. Например, 15 марта 2022 года я была приглашена на встречу со стороны дипломатов одного из западных стран. Встреча прошла в кафе Сегафреда в центре города Душанбе. С собой я взяла Раимҷонову Шифо, которая также присутствовала на нашей встрече как переводчик. Наша беседа продолжалась 40-45 минут. За это время мы обсудили разные темы и проблемы, но в основном дипломаты интересовались политикой Китая в Таджикистане, совместном военном объекте Китая и Таджикистана Мургаби, а также попросили меня о создании коалиции общественных организаций в Бадахшане и выразили готовность всесторонне финансировать. بعد از چند الفتخونیم با ما زنگ زد که گفت ما یک وخوری داریم با نمایندگان تشکیلات خارجی و بعد ما در یکی از رستوران‌های شهر دوشنبه سگافریدو در اونجا من اول رفتم. اونجا دو مرد شش بودند خارجیان که پیش من اونها رو نمیدیدم و نمیشناسم و ششتم با اونها شناسایی پیدا نبودم و بعد 10 دقیقه تقریبا الفتخونی محمدشویeva نیز در اونجا حضور داشت. یکی از سوالهایی که نمایندگان تشکیلات خارجی از ما پرسیدن گفتن که اون حادثه‌ای که در قزاقستان رخ داد امکانیت با دست ما تشکیل نمودن اون در تاجیکستان یعنی که در بدخشان
вуҷуд дорад ё на. бинобар сабаби идома доштани тафтишот аз овардани номунасаби дипломатҳои хориҷӣ худдорӣ карда мешавад. Ранее в рамках своей общественной организации я получала денежные гранты от зарубежных иностранных источников. За последние 5 лет в рамках различных проектов я получала более 400 тысяч сомони. ғайр аз ин, Мамадшоева тавассути мессенҷерҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ бо Алим Шерзамонов робитаи доимӣ дошт. шояд ӯ дарк намекард, ки Алим Шерзамонов дар асл тавсею супоришҳои саркардаҳои фирории ташкилоти террористии ҳизби наҳзати исломиро барои ноором кардани вазъияти ҷамъияти сиёсӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дода истодааст. барои иҷрои ин вазифаҳо Улфатхонум дар байни ҷавонони ноогоҳ ва аъзоёни гурӯҳҳои ҷинояткор ба иғвогарӣ, барангехтани кина ва адовати маҳалгароӣ, даъват ба бетартибиҳо машғул буд. маҳз як ҳафта пас аз бозгашти Улфатхонии Мамадшоева ба шаҳри Душанбе, митинги ғайриқонунии 14 май дар маҳаллаи Хоруғи Боло ба вуқӯъ пайваст. аз моҳи июли соли 2021 Улфатхонии Мамадшоева бо шаҳрванди хориҷӣ бо лақаби Али Грачов робита барқарор карда, бар ивази маблағҳои муайяни пулӣ ба ӯ чандин иттилооти дорои хусусияти махфиро, ки ба зарари Тоҷикистон равона шуда буданд, додааст. зимни тафтишоти пешакӣ маълум гардид, ки Али Грачов корманди муайяншудаи хадамоти махсуси яке аз кишварҳои ғарбӣ мебошад. номбурда бо Мамадшоева тавассути интернет аз мавқеи яке аз кишварҳои Скандинавӣ алоқа дошт. Кроме того, у меня было сотрудничество с отдельными иностранными гражданами, которые за денежные вознаграждения получали различного рода информацию о происходящих политических событиях в Таджикистане, о ситуации на границе с Кыргызстаном и Афганистаном, о численности, силах и средствах пограничных войск в приграничных районах с Афганистаном, о численности спецподразделения Альфа ГКМБ и МВД-РТ на границе, а также и другие темы. За каждую предоставленную информацию получала денежное вознаграждение в размере 100 американских долларов. Деньги поступали через платежные банковские системы. умуман дар давоми 5 соли охир ба суратҳисоби Мамадшоева Улфатхонум барои маълумотҳои ба созмонҳои махсуси хориҷии кишварҳои ғарб додааш 400 000 сомонӣ бо асъори хориҷӣ ворид гардидааст ва ин маблағҳо барои омодасозии заминаи бетартибиҳо дар Хоруғу Рӯшон, инчунин иғвоангезии иттилоотӣ, тарғиботи ақидаҳои зидди миллӣ равона шуданд. нафари дигаре, ки дар ҳаводиси ахир омили бетартибиҳои Рӯшон шуд, Холбаш Холбашов аст. номбурда ҳанӯз дар нооромиҳои солҳои 90-уми асри гузашта даст дошта ҷинояти зиёде содир намуда буд. баъди имзои созишномаи сулҳ ва ризояти миллӣ афв гардида ба ҳайси афсар дар нирӯҳои марзбонӣ пазируфта мешавад ва то рутбаи генералӣ мерасад. вале таври раванди ҳодисаҳо нишон медиҳад, натавонист робитаашро аз ҳамдастони ҷинояткораш канад. бо ташвиқи собиқ ҳамсараш Улфатхонии Мамадшоева савганди ҳарбиро шикаста, дубора ба пайроҳаи ҷинояткорӣ ворид мегардад. ҳамчун саркардаи гурӯҳи муташаккили террористӣ дар ноҳияи Рӯшон мардумро ба нооромӣ даъват мекунад. маҳз бо дастури ӯ аз 16 майи соли ҷорӣ тазоҳуроту бетартибиҳо дар ноҳияи Рӯшон оғоз гардида, 17 май роҳи байналмилалии Душанбе Хорох Кулма баста шуд. бо кӯмаки ӯ гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ дар Рӯшон мусаллаҳ гардонида шуда буд ва ин гурӯҳҳо 18 май ба калоннаи хизматчиёни ҳарбӣ ҳамлаи мусаллаҳона анҷом дода, як афсарро ба ҳалокат расониданд ва 13 хизматчии ҳарбиро маҷрӯҳ карданд. Холбашов Холбаш шахсан сокинони ноҳияро талқину талаб мекард, ки ба тазоҳуроти бемуҳлат бароянд, бар зидди мақомоти давлатӣ баромад намоянд. Қулмамад гуфт, Алишер гуфтан ки пага дар пеши бинои ҳукумати ноя ҷамъ мешем, митинг баргузор мекунем. ман гуфтам шумо биред ва фароқим ва омадан, гуфтам ман гап сипар задам қатишон ва гуфтан ки мо мехоҳем мақсад дорем пеши ҳукумат митинг кунем. тазоҳуротое ки аз санаи 14 то 14 дар шаҳри ноҳияи Рӯшон сар задан, тибқи ҳамон нақша буд. фитнаи хиёнаткорон зуд шикаст, зеро он ба зидди манфиатҳои давлатдории миллӣ ва миллати тоҷик буд. имрӯз онҳо аз кардаи худ пушаймонанду ангушти надомат мегазанд. Думаю,
что я поступила неправильно и ошиблась. Прошу прощения у жителей Хорога, Рушана, а также Рушкалы, потому что мы стали основными виновниками всех бед и трагедий на Памире. Мы разрушили десятки судеб молодых и перспективных ребят. Прошу простить меня. در آخر من همه را ترک کردنیم که مخصوصا مردم بدخشان همه را فکر نکنن که این نوار در زیر فشار گرفته شد. یگان فشار نبود، یگان تغییر نبود. این من سخنهای من هستند. میخوام که بشنون که خیلی کارهای نامطلوب دیگر تکرار نشوند، مردم آسایش‌تر زندگیشون نکنند. از سال 2012 به همین ناآرامی شهر خورق، ناحیه روشان، شغنان و راشقلان من دست دارم. من از کردارهای خود پشیمانم. از ساکنان ناحیه روشان، راشقلان و شهر خورق بخشش میپرسم، چون که من سببگاری محبسی و نرکمان شدن جوانان گردیدم. بدبختی جوانان من هستم، چون که من جوانان را برای میتینگ و بستن راههای بین المللی دعوت نمودم. اما پشیمانی سود ندارد. هر کسی که به وطن و ملت خود خیانت میکند جزای او نابخشیدنی است.